ассалому алайкум тон азиз, зиндаи саломат ва хонобод сабалан бошед. дар бораи чӣ гуфтанӣ будам? дар бораи ҳамин ҷумлаҳое ки менависем ку ба забони тоҷикӣ соз нависем, ҷумларо нахо ҳамаша ба ҳарфи калон нависем. ҷумларо аз аввал ба ҳарфи калон одам оғоз мекунад, баъд омад ба ҳарфи хурд чӣ мегӯянд интиҳо мерасад. нахо ки шумо ҳамаи ҷумларо як каш гуфти ҳамн тоҷико ки ба ҳарфи калон нависем. ман ба шумо гуфтам, касе ки одоби чӣ мегӯянд тоҷикона риоя намекунам, ман сообщение ӯро маша чӣ мекунам, заблокировать мекунам. бехафагӣ, фаҳмидем? ман заблокировать мекунам касе ки одоби тоҷиконаро риоя намекунад, забони тоҷикиро эҳтиром намекунад. мисол ҷумларо ҳамаша бо ҳарфи калон менависад. бо ҳарфи калон бояд оғоз кунем, бо ҳарфи хурд бояд ки ҷумларо ба охир расонем. ҳамин хаст. лекин салом чие ки салом надода ҷумла менависед? бесалом ҷумла менависед. шумо гапои маро намефаҳмед. ман мегӯям барои ки давлати Қуръон омадаги ки мега ки ба ёд бирасонем, ки ба ёд овардани шумо ба инсонҳо чӣ аст? манфиатовар аст. ман ба ёди шумо бояд бирасонам ки чӣ накунед, бесалом ҷумлае оғоз накунед. бо ҳарфи калон ҷумларо оғоз кардем, давомаша бо ҳарфи хурд нависед. номи инсона ва номи шаҳрҳоро бо ҳарфи калон бояд нависед шумо. аммо чӣ кор мекунед шумо? чӣ хеле ки хоҳӣ навистан мегирем. ва манам ки дидам ки ҳамин одоби тоҷикона риоя карда намешавад, бесалом оғоз мекунеду бо ҳама ҷумларо бо ҳарфи калон менависед. ҳарфи калон таъти навистан мумкин нест, дар забони тоҷикӣ модарим ҳаст. ва ман чӣ кор мекунам? мегирам заблокировать мекунам, мехонам, заблокировать мекунам, то ин ки ҳамон инсон донад ки барои чӣ ин корро карду, барои чӣ ман ҳамро заблокировать кардам. барои ки он ки одоби тоҷикона риоя карда намешавад. мо аз пушти гузаштагонамон доим ҳамин як насиҳата мекарданд. касеро ки диден ахуд калон салом тиен. салом ин чӣ мегӯянд суннати пайғамбар аст. якумаш дар дини ислом бояд салом тиен. дуюмаш ки қарзи мусалмон аст салом додан. як салом чие ки салома шумо надода ҷумла менависед. хеле якта дигаш нест ку ҷумла бе салом сар карда бо ҳарфи хурд қатӣ ҳамаро алараш кард. гапҳои юридикиам дар уҷа даровардагия, гапҳои ҳуқуқи инсонам дар уҷа даровардагия, гапҳои сиёсиам дар уҷа даровардагия, ҳамаша алараш карда дар як тексти хурдака ки бе нуқтаву бе вергулу, бе ҳарфи калон, бе ҳарфи хурд, бе аломати хитоб, бе аломати саволу, бе ҷумлаи хабарию, бе ҷумлаи саволӣ, бе ҷумлаи хитобӣ чӣ кор кард? сообщениеашо ба охир расонд. ман ба шумо мегӯям, касе ки одоби тоҷиконаро риоя намекунад, ман он одамро заблокировать мекунам. барои ки ин сайти ман аст. одамое ки негативан ку дар асаби одам бозӣ мекунанд. ин дар асаби одам бозӣ кардан аст. чӣ мегӯянд эҳтиром накардани забони модари тоҷикӣ. ба тоҷикӣ гап занӣ, хушту гап занӣ мегӯяд. мегӯянд ҳамин чиёро блогерҳоро, аммо худашон бинед чӣ гуна менависанд ҷумларо. ҷумларо оғоз мекунанд, чӣ хеле ки хоҳанд менависанд. пас шумо чӣ хеле ки мехоҳед менависед, ба ҳамон блогерҳоам чӣ хеле ки хоҳанд гап мезананд. дар нут шумо эҳтиром кунед худатонро, бо забони тоҷикиро хушрӯй нависед ки ҳамон блогерҳо ҳам бо эҳтиромона бо шумо сухан ронанд. ҳамин гуна не. шумо блогерҳоро эҳтиром намекунед. мисол без салом сар мекунед сообщениятона. мисол манда ба гапҳои қабеҳ менависед, ина бо якта дига дашном метиҳед. ва мо чӣ кор мекунем? раҳмати аллоҳ таоло аст дар чизи мо, сайти мо. заблокировать зинда бошад. мо шумо заблокировать мекунем ва мегӯем таваккултон ба аллоҳ таоло. аммо шумо надонед ки ман барои намиқа, барои ки одоби тоҷикиёнаро шумо риоя намекунед, мо тоҷико муомалаи хуб мекунем, мо дашном наметиҳем, мо рафтори хуб мегӯем ку кирдори нек, рафтори нек, гуфтори нек. ҳамхел не? ҳамин бояд бошем. ман мегӯям хел бояд бошем, лекин шумо ҳамхел шуда натавониста истодаед. барои ки намехоҳед. агар инсон хоҳа ку тоҷико мезал масал дорем. мегӯям агар одам хоҳа аз чашми кӯр об мерава. аз чашми кӯр об мерава маънои онро дорад ки агар инсон хоҳа ҳамон қадар кори вазнин бошад, ҳамон корро карда метавонад. агар хоҳад, нахоҳад наметавонаду намекунаду ва баъд одоби тоҷиконаро аз байн мебараду. ва ман чӣ кор мекунам? бо раҳмати худованд заблокировать вуҷуд дорад дар сайти мо блогерҳо. заблокировать мекунем.
пас бидонед ки касоне ки ҷавоб намегирен ку дар сообщениятон маънои анамиро дорад ки одоби тоҷикона риоя кунед. аввал салом нависен: ассалому алайкум ба ҳамаи тамошобинон. пас гӯяд ки мебахшед. як савол мумкин аст, ман ки гӯям ҳо мумкине, ба саволотиен ҳамине. и якта дуюмаш ҷумлаҳои саволиеро аз хитобию аз ҷумлаи хабарӣ фарқ кунед. мактаба дар куҷо хонагин шумо? дар коридор хонагӣ гуфтем тоҷикоимон дар синф нишастагӣ нестем. қоидаи забони арабиро мебахшед, қоидаи забони модариро чӣ накунед? вайрон накунед. хоб бахшиш зиёд. ва дар калаи ман чанд забоне ба як калима мебия. и аз ман нест, аз майнаи сари ман вобастагӣ дорад. хоб миннатдорам аз шумо.